ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу ба кулли бародарон, апаву хоҳарони азиз. Бисёр вақт видео мекардам, бисёр вақт мақсад ҳамин кор реклама мекардам. бениҳоят бисёр занг мезанед, ҳазор раҳмат ки интерес мекунед муддат занг мезанед. ва имрӯз ба фикрам ки ай видео ай ҳамин сурати видео ай пушокум уже фаҳмидестем ки чӣ корай бародари азиз. мо до як бародар ҳамхи муроҷиат кард ки ҳамхи коро астад дар шаҳри Москва ҳамхи коре ки нами дестен охи деливер мегӯянд. Деливер кор документ дар кор нест. хай каси документ дошта боша бо хубай мақсад документ дошта боша. каси документ надора мақсад регистрация дора я меткничка тайёр мекуна мақсад тамом барои ба меткничка ҷамиё мети тамом документ намепурсад фақат меткничката патент дошта боши хубай я раҳда я рӯҳда ягон я проблема да барои худат хубай документ дошта боши бародар. ана агар 12 соат кор кунӣ мақсад рӯзе ки закатам 12 соат кор закат неста туда пулта ҳаст да соати корид мерава. вақте закат кардӣ то 3000 мақсад ту метавонӣ ки як рӯз кор кунӣ. моҳ ҷа метавонӣ мо намегем кози 90 ё 100,000 кор мекунӣ. ҳамин ай 50 то 80,000 кор кардан метавонем бародарои азиз. ин ҳами инстаграми маҳай да муроҷиат кунед. инстаграми мада метавонен ин инстаграми ҳами бародара ин да метавонем муроҷиат кунем ва ин номеро ки дар поёна тоқа ватсап чикор мекуна бародари азиз. бидроен бинависед ки салому алайкум бародар, мо дар шаҳри Москва нашоти ҳамин кори доставка деливер чихе кунем. ана ин бародар боша ба шумо менависа атача ки чикор кардан ко ба гиҷора биёен чихеле кунем ҳамаша ба шумо мефаҳмонад бародари азиз. барои ҳамин хотире ки мо ҳаракат мекунем ба як ҷо барои бародарро кор меёбем барои як чӣ мекунем ҳамин хотири меҳнатҳои моро дида я лайк мон фикрата дар ин комментария бинавис ки бо мо дига корам иншоалло ҳаракат мекунем ки ҷое боша набоша мерем қатъи коро маслиҳат мекунем ҳар як кор боша ба шумо пешниҳод мекунем. барои ҳамин лайк мон дар ҳамин видео поделиться карда имо дори ватсап дори фейсбук дори инстаграм дори дар любой ҷо дори ягон сторис як чӣ ки барои мо камтарак пешравӣ шава ва барои бародарое ки дар хона ховай телефонша ҳуй мекунад ки рекламара мебина дар история ти як чита мебина мо да занг мезана моро ба кор мақсад таъминш мекунем. ман фикр мекунем ки як кори беҳтарин мешавад. барои ҳамин бародаро акаҳо додаро апаҳо хоҳаро модарои азиз дастгирии шумо кунем ки ҳар як бародара имрӯз мо соҳиби ҷои кор кунем. барои ҳамин дастгирии шумо мегӯям пешравии мо. гапа зиёд намекунам. инстаграм ина боябурга мебуроя операторо монена ина инстаграми ма ина инстаграми ҳамин бародари кора чӣ мекуна ина номерои ватсапаш метавонем ки дар ватсап бинависен. барои ҳамин худованд ҳаматон нигаҳбон бошад. дар ғарибӣ бошед худованд ягон вақт пастер набинед дар потон хор нахала. ҳама вақт шумо дуогӯи мо бошед мо дуогӯи шумо. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. рафтем бародарон.